Бародар Зафар, салом алайкум. Салом алайкум, бародар Ҳусейн. Ва алайкум ассалом. Бародар, шумо мунтазир бошед дар студио, ма шуморо дубора қабул мекунам. Хуб, бародар. Ман бародари клуби дар сухан дорам, гуфт ки ма клуб хотир қабул кардам. Бародари клуби, имрӯз баромадӣ, ай тарафи ҳукумат дифоъ дорӣ, ки дар ҳукумат кор аст, дар чи аст, чӣ кор аст, чи аст? Як саволи мара ҷавоб те, як саволи мара ҷавоб те. Имрӯз тай муҳоҷират имрӯз чӣ кардеста, сухан кардеста? Имрӯз ҳукумати Тоҷикистон, ҳамара тараф монем, барои тра чӣ кард? Ҳукумати Тоҷикистон чӣ хел барои мана чӣ кард? Ман 11 сол дар мактаб хондум, институт хондум, зану фарзанд дар ватан тинҷу амон гаштаста, падару модару ман спокойно хобум дар иҷа, ки зану фарзанд тинҷ. Ҳукумат шарт нест, ки биёд дига ҳукуматра гапо ҷа ховхезам кунӣ. Ай ҳукумат бояд бипурсӣ, ҳукумат бояд хабардор шавад, ки ҳукумат барои тура чӣ кор карда, накарда. Мебахшем. Як лаҳза. Бези, савола нотуғрӣ ҷавоб додӣ, савола нотуғрӣ ҷавоб додӣ. Ягон хондагӣ ҳастӣ, маълумоти дорӣ? Бале, бародар, хизматрасонии техникӣ ва таъмини муҳаррир. Агар маҳадак бошку, савола хушу ҷавоб метӣ. Имрӯз нав бадбахти Эмомалӣ тира гирифта, тира бадбахти Эмомалӣ тира гирифта, дар гардани як латаи чирка дода, хин тира гӯи нав тоза мекунӣ, чурка дихом вори глатат мекунӣ, бакошона хирд мекунӣ. Имрӯз хайса ҳукумат ҳамо дифоъ кардистаям. КГБ ки биромад дар мобайни халқи Кулоб, гуфт, ки ман фалон мекунам, гапзани Кулоба. Имрӯз тихайса чти ҳамо баромад мекунӣ, ки дар ҷо кор аст. Охе, бародар, ҳамин шумо мисол мегӯем, президент Али Шоҳ мегӯ, президент ин хеша, гап дуруст, бародар. Бадбахти бадбахт, гӯш кун мара, гӯш кун мара. И бадбахти шайтони лайн ҳама клубера бурда суд кардагия, чор нафари дигара дина суд кард. Чӣ имрӯз хелтай клуби хита да интернет бироварда, ки ман клуби кор аста, ман биши образование дорум, таъминоти ҳуқуқи фаъолияти гумрук дар отдели сон куко 50 000 доллар гуфтагия. Бадбахти Рустам, ту имрӯз хелтай клуби гуфта гирифта чӣ кардеста? Ай, ба шармай, ба худо. Гӯшти бародар, тра чӣ гу 50 000 доллар? Гӯшти бародар Зафар, тра чӣ гу барои кор дар гумрук 50 000 доллар пеш ки рафтӣ? Не, ту ин аз ватан ҳимоя мекунӣ, ту ина мардагор пеш ки рафтӣ? Ҳамон одам чӣ буд, чӣ буд тра 50 000 доллар? Не, майли, ама факт доказать кунам, ҷавоб метӣ. Ана ира гӯш кун, ки имрӯз биромадӣ. Бестен, бестен, бестен. Якта якта гап зане, ки гапҳои шуморо ман бифаҳмам, ки шумо чӣ гуфта истодед. Бародар Зафар, марҳамат, гап зан. Ҳамин бародар мегӯяд, ки имрӯз тараку, имрӯз бес бестак, бестак. Мо имиҷа ҷабрдида, ки аз пишти кулоб гап мезанем, дестид мекунем, не ки шумо чоплусораку мо дайдро ход наметем, фаҳмидӣ? Мо иҷа ҷабр дидаем, мо иҷа хизмат кардагем, мо иҷа дар бадан шидагем. Шумо вори чоплусораку мебарад, дин мемонад, наметонед дига гап зада, фаҳмиде? Ба худо қасам, мара аларм мекунад, ки як мардуми кулоб мебарад, пишти ҳукумата мегирад. Динеро чор нафара бурда суд карданд, 25 сол. Гӯшти бародар, ягон бародар бегуноҳ намебаранд, суд намекунанд. Ман бисёри кормандои давлатам медонам, ки аз он ҷумла дар ҳамин барномаҳои шумо бисёре шумо ина акай, мисол, Ҳусейн, ман Ислом масалан меорам, ман тамошо мекунам да. Бисёри инсонои шумо мегӯем бегуноҳ маҳкам шидан. Ман ҳамон инсонҳоро медонам, ки ҳамашон дар як шкоф мемиштанд, ҳамашон дуз буданд, диданд, ки крайняка дафш кардан, барои ки гузаронданд. Ман бисёрша медонам, ки гузаронда буд. Бардари. Суд накарда, чӣ ба 1,5 миллиона судманд набуд? Бес, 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 бес. Якҷои клуби? Ма ай ҷигарш. Айгиҷои ҷигарш, ман тамоми ҷоша дидагием, айгиҷош. Ай клуб дуруш мохи, брат, ай клуб дуруш. Айгиҷои клуб, якча Гагарин, якча Рӯдакӣ, ай Пашадараи, ай Шувени, айгиҷои? Ай Пашадара. Ай Чармгаз, ай Пашадара, айгиҷош. Дурӯғ мегӯй, дурӯғ мегӯй, ай Кӯлоб нестӣ, дурӯғ мегӯй. Шерали Кӯлоб намебурад, чи? Ами. Намебуромадум, гам намезадум, фаҳмидӣ? Ту мара натарсон. Сабр кун, бародар Зафар, Зафар, бародар Зафар. Ба худои Кӯлоб, на бай, на бачаҳои Кӯлоб гам назадам хеле. Бародар Ман Зафар. шери нари кулоб, ту кулоби неси, набаро. Дукунаги ки дар Тоҷикистон. Микрофон тавӣ ки. Бародар Зафар, бародар Зафар, садои ту аз ҳар ин навъ ки бисёр интернет мечаспид. Бародар Баҳодур, бифармо. Салом алейкум, э бародар, инам таи творои кулобиш боша ку, ман зодаи Кулоб, инам таи творои кулобиш боша ку, ябора обрӯи Тоҷикистона пас мекунем. Мо дар ғарбӣ қазоб кашидастем, ту рӯ тасиём мекунем Тоҷикистон обода. Яду биё иҷода, вазъияти Тоҷикистона би, чӣ хелия тоҷикора бин. Дар отдело иҷа меғалти ку, дар отдело иҷа ҳайне ки мегӯ ки ман консулам, звонить кна, мега: «Эмомалӣ Раҳмон ними Тоҷикистон та дар Хитой фурӯ бо дар кор боша, ҳамаи Тоҷикистон та меёра, дар пеш мо кулук мемона, мешава». Ту чӣ хеле гап мезанӣ? Дига ман намедонам, қадим шумо чӣ хеле гап занӣ. Бародар Баҳодур, бародар Баҳодур, мунтазир ша. Хоб, бародаре ки дар Ватсап тамос гирифтагӣ ҳастӣ, садои маро мешунавӣ? Алло. Инам таи твория Тоҷикистон номша пас мекунам. Як лаҳза, бародаре ки дар Ватсап тамос гирифтаи, садои маро мешунавӣ? Микрофон та бипӯш, бародар Баҳодур. Бародаре ки дар Ватсап тамос гирифтан, садои маро мешунавӣ? Бале, ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом. Як лаҳза, ташаккур, бародар. Ин Иброҳим, ман барои Иброҳим як савол мегузорам. Бародар Иброҳим, мардуме ки муҳоҷир мешаванд, инҳо сабаби асосиш ки аст? Ки ёро муҳоҷир мекунад? Сабаби асосиш ин ҳами шумори мутилшо хестен, майдони озодию майдони шаҳидон ташкил карден, мардума хестен оварден, яроқ Эрон дар байни сека монден. Тамом, овози ту намея. Хоб, мо мекарда бисем. Бародаре ки дар Ватсап тамос гирифтагӣ ҳастен, салом алайкум, бифармо. Мега ки шумо мардума, яъне ки сабаби мардуме ки муҳоҷир мешаванд, шумо ҳастен. Шумо чӣ мегӯянд? Бифармо, бародар Баҳодур, мунтазир бош. Хоб, бифармо, бародар. Иброҳим ном дорам. Аввалш ки, ака, як чи пешакӣ мегуфтум, баъд ин кас ҷавобша мегуфтум. Ами хоҳишмандум, як шумодам як пурсиданиюм. Ами самурай меган, агар донед, таърихшона фаҳмидагиен, як величайший воин будагиан ҳам ки аст. Авоя чи ҳам хе великий ака? Кадом? Нафаҳмидам, овоза бисёр дар гӯши ман хароб меояд. Таға Япония, ай таърихи тоҷик, ай проблемаи худмон гап занем. Не, бахшиш, моли шумо, ман ҷавоби худ ман метиҳум, гап аз Бифармо, дар чӣ гуфтанӣ дар гуфтаҳои? Дар давраи худаш, ака, самурайо ҳамин дисциплина бақувват карда буд, величайший карда буд. Барои ҳамин раз мавзӯъ монден, ака, барои чӣ мо ҳар якта одаме ки бояд амният истифода бара, бояд дурора мобайни модам ҳамво кати овора шавему? Вай ҳамун маълум ае ки ҳами ай ҳамина сиёҳгу, вай ҳамин гапи хуша мегам, неиста, ака. Ман ҳамин барномаи шумо ҳамин хе корош розӣ нестам. Хеле хуб, ташаккур, бародар. Бигзор дигар бародаро суҳбат кунанд. Хай, модоме ки шумо розӣ нестем, бародар Баҳодур, бифармо. Акай, акай Ҳусейн, бо ман ҳами ҳазор боро гуфтагием ки ҳами Эмомалӣ Раҳмон, Раҳмонов, Эмомалӣ не, Раҳмонов, дар ҳайне ки Тоҷикистон пай қадам шамон ку, гуфт ки ман қасам мехӯрам, ғайри акай тракторист ягон кас надорам. Не ки ҳозир мебини, 400 000 доллара трактор дар тай пои ё ку, халқ дар муҳоҷират азоб мекашад. И одамо, ин ҳами одам, ин ҳами номуша Иброҳим, Иброҳим, ҳами қамегум ку, бародар, агар тай пешти ҳамун дифоъ кунӣ ку, ҳами одам пасттарин дифоъ мекунад ки даюсай, одами пасттарине ки халқ дар инҷа азоб мекашад, ту болои ҳами қазобои мо ту дифоъ мекунӣ ку. Вақти соатш мешавад, халқ тра ин ҳами сурата бировардагӣ ку, соза ҳами сурата бировардан, ҳаму халқ мақта мекана, мехӯра бар ҳами қазобои кашидагиан ку, бар номи Алло. Ҳолати дак ҷавобтум. Ту мана рӯз чиё гуфтӣ, ман хитаам гап нагуфтум. Гӯш ку, ана ҳами ту ина пагат ҳаму сари ту, бародарҷон, нест, ака Ҳусейнҷон? Овозат меояд, бифармо. Анами акай Баҳодурҷон ку, анами сари кали ту ай дастаи фикри пули зиндагида калчидага. Инами ту ҳам пага ҳукумат да биёй ку, ту ҳам як дуздӣ. Ном сара ку, ту ай дастаи фикри пули зиндагида кал кардӣ, фаҳмидӣ? Ту ҳам як дуздӣ, ту ҳам пайрави гуфти гапҳо дигаву дига ши, фаҳмидӣ? Дига там биёӣ, пайрави. Хоб, интернети ӯ бисёр бигем часпида. Хоб, бародар Зафар, бифармо. Бародар, бародар Иброҳим, ами гӯш ку, бародар, изо накашиди, биромади ҳамин барномада. Ман чӣ ба изо бикашам? Ман зани як Бесак, бесак, агар ман ба ҷои ту мешидам ку, ба ҷои ту мешидам, ман инам бадбахти Эмомалӣ ҳикмати ҳамин рӯзаи ҳамун дифоъ намекардам. Барои чӣ? Барое ки дар як ҷаласа, дар як чорабиниш дар Кулоб биромад, дар стадион. Агар ту бачаи Кулоб бошӣ ку, и гапа шунавидагӣ. Гуфт ки шерои нар, шерои нари Кулоб нарра зада бигарден, мега, нарра зада бигарден. Баъд и гапаш 300 нафар абур суд кард. Куҷо дай номуси ту? Бес, як савол. Барои чӣ бур? 300 каса барои чӣ бур суд кард? Бес, бес, барои чӣ бур суд кард? Намедонам. Барои чӣ? Барои бачааш бур суд кард, барои бачааш, ки ба мезак мардуми Кулоб овозиш ту, фаҳмидӣ? Ота бигирену гуфт ки лат. Бародар, биё ҳамин культураи худмона гап занем. Вақте ки араш ай хориҷа омада, бояд мисол марди мо як ҳамчун меҳмоннавозӣ, як мисол чизи чи, як фарҳанги хеле хушбу мисол ишон битан, ки ҳама одам бира бигам, ман Тоҷикистон рафтам, мара пешвоз. Ҳамуро омаден, чито карден? Ту тоҷик не, ту вори тоҷик, тоҷик мутличто бақлақшафак шаден. Ман президент бошам, ҳама та мебарам, суд мекунам. Охи ту як, ту як чоплуси, ту як чоплуси, тура за, тура модари тура ки ҷой Кулоби, ҷой Кулоби, ҷой Кулоби. Ма ай кӯчаи ина, ман нигоҳ ки ина, ман мардакам, ма ай Кулоб, ай кӯчаи Гагарин, ай кӯчаи Гагарин, хона Абдулло Мусо, хонаи 65. Ма Зафар, ай центри Кулоб. Та як ҷои? Ма ай Ай ҷои? Ай ҷои Пачадараи рута сиё мекунӣ, тура паша задагия. Бира сарта давана ё хинак бигӣ, маторои сарат кор бубура, иҷа набро. Ай бай, туори мардак. Ба худо.